салому дуруд дӯстон. Чанд рӯз пеш Эрлинг Холанд ҷоизаи беҳтарин ҳамлагари солро аз Globe Soccer Awards соҳиб шуд ва дар ҳамон маросим ҳам оиди Криштиану Роналду суханони гарме баён карда буд. имрӯз мо ба реаксияи баъзе футболбозон ба бозии Холанд менигарем. дар охири навор бошад интервюи Роналду ҳам бароятон пешниҳод мешавад. ҳатман наворро дастгирӣ кунед ва обуна шуданро дар канали Футбародарон фаромӯш насозед. ёдовар мешавем ки рӯзи 1 феврал ду дастае ки солҳои охир шӯҳрати зиёд касб кардаанд, Ал-Наср ва Интер Майами бозии дӯстона баргузор мекунанд. тамоми хабарҳо атрофи ин бозӣ мебарояд ва ширкатҳои букмекерӣ коэффициентҳои баланд ба он дода истодаанд. шумо низ метавонед аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусу ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Холанд маннашаванда аст. ҳаракати ӯ дар майдон ба ман писанд мебошад. агар мо дар як даста мебудем, шояд бо кӯмаки ман ӯ бештар гол мезад. дар асл бисёриҳо Холандро бо чашми кам мебинанд ва ӯро аз дигарон поин медонанд, вале ман ба ин ақида розӣ нестам. дар ёддоред гапҳо буданд ки баъди Бундеслигаи Холанд дигар дар он сатҳ бозӣ кардан наметавонад. дар натиҷа ӯ беҳтарин ҳамлагар дар лигаи шадиди ҷаҳон гашта тавонист. ӯ бозингари боақл аст. Холанд коре ки натавонад намекунад. барои соҳиб шудани тӯб ба ақиб намеояд, балки дар ҷояш интизори фурсат мебошад. Холанд бештар маро ёди Инзаге ва Трезеге мебарад ва ӯ версияи нави ин футболбозон мебошад. Пеп дар рушди ояндаи ӯ кӯмак мекунад ё не, аз худи сармураббӣ вобастагӣ дорад. имкон диҳад, албатта ки пушаймон намешавад. Эрлинг Холанд айни ҳол беҳтарин бозингари ҷаҳон аст. Лионел Месси нобиға аст, вале имрӯз касе дар сатҳи Холанд нест. ба сатҳи ӯ ҷуръат намекунанд ки расанд. ман худам дар мавқеи ӯ бозӣ карда рекордҳоро мешикастам, вале дар натиҷаҳо ӯ беҳтар аст ва менталитеташ олӣ мебошад. агар шумо дар фикри барандаи тӯпи тиллоии навбатӣ бошед, пас донед ки ӯ соҳиб мешавад. агар ӯ формаи худро нигоҳ дорад, ҳамааш имконпазир аст. сатҳи ӯ рушд дорад, на ин ки поин шудааст. Холанд машина аст, бахусус бо дар назардошти қаду ҳолати физикияш. Холанд дар дилхо ҳолат гол мезанад ва ҳамин аст менталитети ӯ. ҳамаи ин дар якҷоягӣ ӯро беҳтарин ҳамлагар месозад. ба Холанд нигариста хушҳол мешавам ки дар футбол баъди ман чунин таланте пайдо шудааст. ба ақидаи ман маҳз ӯ комёбиҳои зиёдеро дар корномааш соҳиб мешавад. Манчестер Сити ба Холанд кӯмак мекунад, чун онҳо фаворити асосии ҳама мусобиқот мебошанд. маҳорати ӯро дилхо футболбоз орзу мекунад. бояд ки аз ӯ дарс омӯхт. новаста аз ҷисми калонаш, ӯ ҳимоятгаронро дар ҳолати ғафлат мегузорад ва аз ҳама муҳимаш ин аст ки нуқтаи охирро бехато мегузорад. ин аз ҳама омили асосии муваффақият мебошад. ана бинед ки Холанд ситораи ҷадиди майдони футболи ҷаҳонӣ мешавад. ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. шумо ба гуфтаҳои Роналду розӣ ҳастед? оё Холанд ба дастовардҳои Криштиану баробар шуда метавонад? ҳатман оиди ин мавзӯъ дар комментария фикратонро нависед ва интизори наворҳои ҷадид бимонед. хайр дӯстон.